Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Иншаллоҳ ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Имрӯз 9 январ тайёрӣ барои дераждани бачаҷонам дидестем. Дар инҷа хуштоманам нон кардан, ҳам нон, ҳам кулча. Ҳозир инҷа мондиянд, ки хамирашон раса, баъд бурда дегдонда мепазанд. Камтар гуфтанд, ки кулча мепазаму иққаи дигар нон. Ҳозир акун иное мондан меистад, дам мегирад. Дар инҷа бошад боз барои салати оливия, барои паго михел картошкаву сабзи ҷӯшонда. Аллакай ино ҷӯшида шуданд. Дар инҷа бошад тухм ҷӯшондан. Барои паго ду салат тайёр мекунем. Як салати оливия, як салати дигар бо гӯшти мурғу тухм ҳамин хел. Ино духтаро нонаям рост карданд. Ҳам ҷадан нонай, ҳам кулча, ҳамаша рост кардагиянд. Ҳоли дегдон гарм ки шуд, бурда иноям мепазанд. Духтаро нонаям аллакай пухта оварданд. Бинед чӣ хел нонҳои хушрӯ. Бӯшда гап нест, ҳамин хел нон бӯш мезанад, ҳушат меравад аз бӯяш. Инҷада ноная тайёр кардагиянд, ноная пухтагиянд. Инҷада нонаю он тараф бошад кулчаҳо. Беҳад нони гарми дегдонӣ ба маззае. Чой кати мехӯрӣ. Хай ай саҳар ҳамин нону кулчаҳоя пухта шуданд. Ҳозир аку бегоҳ шавад, далши тайёримона мебинем. Бо барои пагая самбуса тайёр карданием. Ягон намуд печёни ё ки пирожни тайёр мекунем. Намхал духтаро то ахири влог ҳамроҳи мо бошед, моро ҳамроҳӣ кунед. Имрӯза влог ва пагоҳ беҳад влоги хубу беҳтарин мешавад. Бо мо буданро фаромӯш насозед. Духтаро уже бегаҳ шудак. Инҷада пиёзам реза карда, пӯст карда реза кардем. Духтаро дар инҷа бошад намихал пирожник тайёр кардестам. Як намудаш аст. Дар инҷа кремаша тайёр кардам, оли як намуди дигаша кардестам. Пирожникома тайёр карда шидам духтаро. Баъд хостам, ки ҳамин буруки Микаила сос кунам. Камтар почаҳош ҳамихел дарозаиша нахостем буридан, барое ки як сол баъд аллакай калон мешавад. Рӯз то рӯз ҳамин гудак овқаташон медава, калон мешавад. Бо ҳамин бурукаш майда меша гуфта набуридемша. Нимхел сини дарун бо имхел кле маҳкамаш кардам бо утюг. Имхел хушрӯ шудак меша намихел вай шуда. Непушад деражданашда бо ки калон шуд, почаҳош ки вай шуд майдагӣ кард, бо ина мекани, бо дарозаш мекунӣ. Ина духтаро як намуди пирожники ман нимхели болашона оро додам. Хостам рости крем кати болашона оро тиём. Кремум ов шудак, дига нашуд. Шави баъд шидагӣ буд, ба болошои намихели оро додам. Хай мешад. Яки беҳад ба маззаи хушрӯ омадагияй. Хуштаманам таъриф карданд. Дар инҷа бошад духтаро хамири самбусая гирифтам. Имхел кулача кардам. Дар инҷа фаршаша тайёр кардам. Ҳозир имхел самбусая тайёр кардестам. Самбусая хамираша ба сметана гирифтам. Намхели самбусаи помидор ба қати сир намхели самбуса тайёр кардем. Ҳам осон тайёр кунакай, ҳам ба маззаяй дарав тайёр мешавад. Ина духтаро самбусаи аку тагаша сурх кардем. Болошда якта дигар листи дигар буд. Ина тагаш дарав сурх шуд, болоша намондем. Ина ин самбусаи мо тайёр шудак духтаро. Вай листаша аку мондем, ки болош сурх шавад. Ҳамаи самбусая пухта шудем, ҳамаи коромона кардем. Инҷада аку тайёрӣ барои ороиши хона дидестем. Гуфтем хонаям хел оротием. Ҳамаи шарикоя пуф карда инҷада залда партофтем, саҳар соз мекунем. Духтаро ина михел немҷара михел камтарак пуфак часпондем. Болои потолокда начаспондем, барое ки хуштаманам нағз намебинанд. Инам ҷошта михел клекати пуфак часпондем. Иҷада бошад михел якта аз номра аз дени овардаги будам ай Россия. Ҳамина ина михел ҳозир дам мекунем, тайёр мемонем. Пага баъд соз мекунем хонаоя. Нимхел дар нашта ҳамаш ҳаст. Инҷада нимхел дамшон кардан. Мондем ки истад. Ҳозир ленташ кати мекашем. Баъд саҳар мечаспонем, хушрӯ мекунем хонаоя духтаро.
духтаро, як бор дигар салом алейкум. Имрӯз рӯзи 10 аз хоб хестем. Маку дарчи тайёрӣ дидестем барои омадани меҳмонҳо. Имрӯз зодрӯзи бачаҷон май. Барои якум хӯрок галопси тайёр кардем. Дуюм хӯрок да гӯштбирон тайёр мекунем. Инҷа да гӯштая бароварда мондан. Оз якум тайёр шавад, дуюма тайёр мекунам. Намхел хонаҳоя омода кардем. Дар ними пардази номраждания часпондем, барое ки фотограф меояд сураташ мегирад. Ҷои рӯшанида гуфта кунем ки хушрӯ сурат биёяд. Намхел хонаҳоя камтар шарик кардем. Бисёр шарикҳо будак. Ҳама ҷои хонаҳода часпондам. Рости ҳамин кафидани шарик беҳад метарсам. Барои ҳамин куҷое ёфтам. ҳама ҷода ҳамихел шарикҳоя часпондам ки заминда набошад. Ина духтаро дуюм хӯрокам тайёр кардестиянд. хуштаманам гуфтанд ки ай барвақти тайёр мекунам ки гӯшт ҳамихел мулоимаки хушрӯ биёяд. ина микаилҷони моям ай хов хестай. Намедонад ки имрӯз чӣ рӯзай, чӣ гапай да инҷа. Ҳамаи шарикҳоя дида беҳад хурсанд шудай. Нами хонаҳода дигар шарикҳошам мондем. Хел озе бозӣ кардестай. Инами хел хурсандӣ дорад. درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر ای بهترین نشانه تو جان جان مادر مادر برات بمیره قربانی خوام بنازم خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازم
من علم سرایم با مهر و غم گساری میبوسمت بسد ناز عطر بهشت داری معنی زندگی می هم پاکتر ز ماهی ای کاش که نبینم داغ تو را الهی ای کاش که نبینم داغ تو را الهی خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر ای بهترین نشانه تو جانی جانی مادر برات بمیره قربان خواب نازم خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازم خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازم